фирури ногаҳонии шер аз сирк давоми чанд соат сокинони шаҳри Ладисполи Итолиёро ба ҳарос овард. Шер Кимба, як ҳунарпешаи сирки Рони Роллер, 7.5 соат дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳраки канори Рум гашту гузор намуд ва ниҳоят мақомот тавонистанд ӯро дошта дубора ба сирк баргардонанд. баъди нисфи рӯзи шанбе 11 ноябр дар як муроҷиаташ ба сокинон шаҳрдори Ладисполи Алессандро Гранда даъват кард ки дар хона бинишинанд, чун шери бузурге дар шаҳр мегардад. воқеан ҳам видеоҳои баъдан нашршуда гаштугузори озоди шоҳи ҳайвонотро дар миёни хонаву мошинҳо ба намоиш гузошт. дар амалиёти ҷустуҷӯву боздошти шер Кимба, ки то торикии шаби шанбе давом кард, ҳам ходимони полиси савори чархбол ва ҳам кормандони сирк фаъолона иштирок карданд. дар пайдо намудани макони гаштугузори шер дар маҳаллаи рӯстоие нурҳои ультрабунафш кӯмак кардааст. ҳодисаи рухдода бисёр ғайриоддӣ аст. таҳқиқи ҳодиса идома дорад, чунки маълум нест чӣ гуна шер тавонист ба озодӣ барояд. мо фақат ҳаминро гуфта метавонем, ки худи шер наметавонист қулфу қафасро боз кунад. сирки сайёр аз 9 то 19 ноябр дар шаҳри Ладисполи намоишҳои ҳунарӣ ба нақша гирифтааст ва баъди саргузаштҳои Кимба ва маъруф шудани ин шер дар миёни сокинони маҳаллӣ, хостдорони тамошои барномаи ҳунарии ӯву бародаронаш бештар шуд. афсус ки шер дар қафас аст. ӯ бояд дар муҳити озод, дар бешазор бигардад. ман аз ноозод будани ҷонварон нохушнуд ҳастам. вазъи шер хуб аст, бо бародаронаш хоб кардааст. дирӯз ба ӯ ғизо доданд, чунки мо намедонем ки оё ӯ рӯзи шанбе чизе хӯрдааст ё на. шояд кадом алафе хӯрдааст ки метавонист ба ӯ осеб расонад. мо аз ин хотир ӯро 24 соат гурусна доштем, вале ҳоло вазъаш хуб аст. хабари хуш ин аст ки ҳунарпешаи сирки итолиёӣ шери нар Кимба ба ҳеҷ инсоне ҳамла накардааст.